ассалому алайкум аъзоини гурӯҳи ангурвабоғ, ҳамдиёрони азиз. имрӯз 13 феврали соли 2023 мебошад. дар кӯча зимистон, ҳаво сард, лекин мо мехоҳем ки ҳарчи тезтар ба корҳои баҳориамон шурӯъ кунем, чун рӯзҳо мегӯянд рука чешица. дастҳоям агар накунам, агар ҳамин ором наместам, ҳамин корро анҷом надиҳам. агар ва ман имрӯз ба шумо нишон медиҳам чӣ хел мо ҳарчи барвақттар қаламчаи ангурро решадор мекунем ва баъд ба тӯбак мегузаронем, ба гулдон мегузаронем ва баъд минбаъд озодона ба замин мегузаронем. дар назди ман ки мебинед қаламчаҳои ангури кишмиши беҳамвай мебошад, афсона. ва инро ман мақсад гузоштам ки ҳарчи тезтар решадор кунам. барои ин ба мо чӣ дар кор? худи қаламчаҳо, манами қаламчаҳо, қайчии тез, қайчи профессионални, тамғаи японски самурай будааст. ва мо бонка ва қадракак об. чӣ кор мекунем? мо мегирем қаламчаро. акун қаламчаҳои ҳамвори нағзашро наёфтам, набинед сабз дарунаш, яъне ки қаламча зинда аст. ва қаламчаро аз охирон буғум як ним сантиметр монда мебурем сабз ва баъд дар дохили об мемонем. анамхел агар хоҳем ки тезтар реша кунад, реша нақстар гирад, бо дар карнивин мондан дар кор, лекин бе карнивин ҳам ин ангур реша мегирад. ман инашро ҳам аз буғуми охирон як ним сантиметр мондему буридем ва боз ҳамин чашми охиронро, чашмакро кур кунем нақстар. чашми охиронро кур мекунем ки аз инҷо мо барг накунад, реша тиҳад. ва ярадор мекунем. манам хел аз чор ҷояш ярадор мекунем. дар даруни бонка мемонем. инро ҳашам ярадор кунам. ярадор ҳам накунем мешавад, лекин ярадор кардан бо мақсади он аст ки аз ҳамҷо тезтар реша диҳад ва мо калус пайдо кунад. акун калус ба калимаи русӣ асту ба тоҷикӣ ҳамҷоба ширеш пайдо мешавад. ман ҳам хел қаламчаҳоро мо мегирему аз буғуми поён ним сантиметр монда мебурему. даруни бонка ки об аст як сантиметрак ҷо мекунем. мана ин дароз будааст. аз буғум мо аз буғум ним сантиметрак мемонему. даруни об сар метиҳем. калтатар кунем. хел даруни об мемонем. ва хулоси гап ҳамин хел мо ҳамашро кӯтоҳ мекунем. даруни об мемонем. иношро ман кӯтоҳ кардаги ҳастам малакай. даруни об ҳамхел мемонем. обро нигоҳ кунед чӣ қадар аст. оилам ман бисёртар кардаги ҳастам. оилам об ҳамин баъз об расида истад ба ҳамин буғум кифоя. акунун ин бонкаро мо дар ҷои гарм мемонем. астакаш гармӣ биёяд хубтар мешавад. ин бошад болои тиреза мемонем ки астакаш таҷҳизоти гармидиҳанда мебошад. бо кадом мақсад? бо мақсади он ки агар тагаш гарм шавад, реша тезтар медиҳад. бояд қисми поёнӣ нисбат ба қисми болохии қаламча гармтар бошад. мо метавонистем як бора тӯбакҳои гул ба хоку биёгумузу ба қувват карда ҳамин қаламчаҳоро дохили онҳо ҷой карда
дар ҷои гарм мондем, дар дохили ҳамонам реша мекарду, лекин барои вай корро кардан ҳозир хунуктар аст, ҷои гарм дар кор, тубакҳо калон ҳастанд, яъне ки агар 10-15 тубак бошад, агар ҷои калон дар кор бисёр аст ва ҳозир мо ки дар об мемонем решадор мешавад, тахминан 25 рӯз реша мегирад, 21-25 рӯз худо хоҳад, ки аллакай моҳи март ним мешавад, 10 март мешавад, тахминан 1 моҳ гузарад агар, ва мо бемалол ҳамин майда решача мекунад, бемалол баъд тубак дар мегирем, аллакай гарм аст, дар гармхона ё ки дар дигар хона мемонем ки аллакай ҳаво гарм аст ва бемалол сабзиш мекунад. баъд моҳи март, апрел, май мо метонем бо хокаш гирифта дар дилхоҳ ҷоям шинонем ки дар замини ғизонок ки то тира моҳ ин қаламчаи мо ниҳоли бақувват шаваду як хеле вақтҳо ҳам хеле бақувват мешавад ки соли оянда мева медиҳад. ана ҳамдиёрони азиз, ҳозир ман бо нишон медиҳам чӣ хел дар болои тиреза мемонам, болои таҷҳизоти гармидиҳанда, ва баъд гузаштан худо хоҳад насиб бошад, баъд аз гузаштани тахминан 25 рӯз ман ба шумо боз навор пешниҳод мекунам ки ҳамин чӣ хел реша мегираду чӣ хел барг мекунад. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ба боғ бошед. ҳамдиёрони азиз, мана таҷҳизоти гармидиҳанда инҷа гарм аст, гарми аз инҷа масуд аст, ман ҳамҷа мемонам, ин гарм аст, анами қисмати бонка зарф гарм мешавад об ва решакунонӣ тезтар мешавад ва худо хоҳад анамхел ман ба шумо баъд аз 25 рӯз 30 рӯз худо насиб бошад нишон медиҳам, бояд аз тиреза равшанӣ биёяду аз инҷо гармӣ биёяд. анамхел ҳамдиёрони азиз, ин аст барвақттар решакунонии қаламчаи ангур, роҳи яке аз роҳҳои сабукаш. дар паноҳи худо бошед, бо мо ҳамавақт бошед.